Ина, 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 сар шид. До, после. Ҳа? Конечно, да. Ина, ина, дӯстони азиз, салом арз мекунам ба кулли тамошобинои доимӣ. Ина, худо насиб карда бошад, саҳнаҳои нави мо рӯзҳои наздик мебурояд. Актрисаи наве, ки имрӯз дар саҳнаҳои мо бозӣ мекунад, Азизаҷон. Хай, ӯша мешиносем. Чӣ гуфтани, Қурбон? Гуфтанем, ки саломат бошед. Ина, зиндагии фақирона. Ина, Сайёраҷон, ҳама каса зинда бошем, фақат от души ждать кунем. Азиза, чӣ гуфтанӣ? Лайка моне. Лайка сони худаш мешавад, а? Сони ҳамаш мешад, фақат лайка маш. Лайка ба галстук монед. Тамом, худо нигаҳбон, дальше фақат тамошо кунем. Ана, дӯстони азиз, ана и баъди съёмкаи мо қурутоби очагӣ. Мо на шашлик мехӯрем, на ягон маршурбо мехӯрем, на фақат пирожки, қурутоби очагӣ. Сири хушруги мо ҳам даҳамия. Ана, ҳа, Азизаҷон, чӣ гуфтанӣ? Ина, чила ош шава, не ки ба фикри мо ҳама дар зир чи зур амия, а? Беҳтарин чи ҳамия. Бахто. Қурбонҷон, чӣ гуфтанӣ? Сири лагмана ёд гирем. Ёд бигирен, чӣ хел мехӯран, а? Чила маъқул шид? Беҳтарин очагӣ. Очагӣ ята отагит кунанд. Азиза, ту чиро дӯст медорӣ? Ма ҳамашон. Не, ҳамада бисёр. Ҳамаи ҳамаша. Ҳамаи ҳамаша. Ҳама чиза ҳамира. Азизара. Ҳа. Ҳама чиза ҳамира. Ба хотири янга. Ба хотири янга. Ба хотири янга. Оша, ба худо, оша. Ине чоя, чоя бизан шо, писар, тоза шавад мағзи сар. Саҳнаҳои нав съёмка кардем, рӯзҳои наздик мебурояд, уже буромадагиай. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн ва ба кулли мухлисони апаи Садбарбону, очаи меҳрабони ман. Ногуфта намонад, дӯстони азиз, барномаи навбатии мо «Ҳунардори бисанҷ», аввалин барнома ҳамроҳи очаҷони ма гузашт. Ана, бура, тавақта биги биё, очаҷон, нигоҳ ки. Ҳо, тавақта биги биё. Очаи ма шакароби очагӣ кард. Барномада покиза ҳамаш рафтагия. Фақат аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки дар ютуб канали Раҳим Продакшн мебуроя, интизор шавед. Чӣ гуфтани, очаҷон? Бале. Лайка фуромӯш накунед. Ана, хотира наме. Худо нигаҳбон, хай. Барори кор. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, барномаи навбатии мо рӯзҳои наздик ҳамроҳи апаи Рафоатҷон мебурояд. Фақат тамошо кунед, дастгирра нисбати апа аёд набурояд. Хайр. Салому алайкум, дӯстони азиз. Ина бинед, шом шидай, моҳигирида дар таги як кӯҳ моҳӣ гирифтесе. Ҳуна Раҳим Продакшн моҳӣ гирифтеса. Дидем, дӯстони азиз, дар ноҳияи Фархор. Мотори чандай? Инжектора простой. Чӣ хеле ки дуд кардиса? Эй, знаси задагиай. Ина, баъди пахта мерай, нигоҳ ки чира мебинӣ. Ира донисти чи ай? Ҳамуна тарбуз шиндесан, дидӣ? Ина, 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 ина. Ура! Ма тарбуз айна измин бромада. Айна тарбуз. Дидӣ? Уна соҳибиш ҳамҷо дай надост. Ин ира Илҳом девона меган, тарбуз дизидесай. Э, ту зуруд нумераса, я чумои. Чанд қай ганҷ, на? Маъқулу чӣ? О, сайёра, ту чӣ ба ката ката ҷидо мекунӣ? Э, Қош, уна қош. э. Тарбуза выбор карданда ақл доре. Я бори та соҳиби тарбуза я нигаҳ кине намешава. Ку соҳиби тарбуз? Ина. Ина тарбуз, ина тарбуз. Наканен, оли пухтагӣ нест. Ба худо ирави, ба худо. Қурбон равӣ. Гапои ин ин духтаро зира ман намефаҳмам. Ба худо ирави, ба худо. Би би. Бихам ки бача ранг гиря кам. Алейкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн, аҳли гурӯҳи мо, нафароне ки дар тӯи акаи Чила хизмат кардиам. Баъди ҳофизӣ якум пеш аз ҳама мегӯем: Чила, 100-сола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ, тӯй муборак шава. Ин апай Маҳина, апай Сайёра, ина акаи меҳрабони ма муҳтарам Чапотӣ, ки акаи Қош, акаи Синоҷон, нафаре ки айбайни анам қадар нафарҳои занг задем, гуфтем дар тӯи бен иштирок кунед, мегӯянд гап соҳибша меёва. Ҳазор раҳмати калон, миннатдорум. Синоҷон, дар барам будӣ, иншоалло дар барат мемонам. Хай, и падари ҳами аҳли гурӯҳи мо ай, и падарай, ин навозандаи беҳтарини акаи Синои Ҷамолиддин, ки ҳама вақт дар баршай. Ҳазор раҳмат, ака, барои хизматот. Муҳиддинҷон, ҳазор раҳмати калон. Акай Нарғул, ҳазор раҳмати калон. Ини амаким, ки бизра оварда буд, ку биза оли накуштем, оли биз дарам иҷа. О, ба меданамуем, ҳозир ку мебинем, биза меёрам ё не. Ку сухана бо ба аҳли гурӯҳ метем, ки гап мезана якм? Агар Қурбон ту гап зани, пешакӣ кам гап зан. Шӯхӣ мекунам, ака. Я табрикот барои акаи Чила, ки баъди тӯи мо сарҷам шиштагӣ. Сарбаланду хонобод боша. Худованд бахти сафед, фарзандои солеҳу солиҳара Парвардигор насибиш гардонад. Ай, сухани зиёд ба филм лозимам нест. Хушбахтӣ ҳама камонда каки бовар. Мефаҳмам, ака. Акаи Синоҷон. 100-сола шавад, хизматгори сарзамини бузург, хизматгори падару модар бошад. Албатта. Ҳамеша дар ҳалқаи мо ёру бародарон бошад. Бигзорам, ки сарҷам бошад. Омин. Хай, ина ҳама ки бо сухан мекунад? Ма, ма, ма. Бес. Мара кидать кард, занг гирифтина. Чила, чӣ Ман гуфтанӣ? мешинам, тра кидать мекунам. Чила аруса кидать кард як. Кидать кард. Э, ина и анами акае, ки ба худо қасам, ина 600-ум чойник чой овардисан. Э, акай, э, пирхар мара кидать кард, дига мара ки мегирифта бошад? Ҳами. Иси, иси, нигар ки пирхар бисёр аёли. Мегум, ту ғоиҷон занг гирифтӣ. Байка қошума ҷинҷивиш дихё дона кардасам. Ой, ранги чила фанду бимекунӣ? Ина ҳофиш тагелем ҷа маҷлис ҷамия. Чила. Э, Чилаҷон, мардак ворӣ, тӯи чӣ хел гузашт? Маъқули дилат омад, наёмад? Омад, маъқул сафар. Ҳозир чӣ тфоридесай? Э, чӣ тфоридесай? Ханда аломати ухали. Ава чизе ки мефаҳмидаму. Мақсад, анам шербачаҳое, ки анами орзуро доштанд, мехостанд, ки анами хел рӯзо насиби мо шава, мегӯй, ки хай, Худованд насиби анам бародароам кунад. Худованд насиби ҳама бигардонад. Омин. Чилабой, ҳамин мо ваъда додем, ки ме тилтуне, мо тилтунда тонистем ё не? Ай, шумо ман миннатдор, акай Сино, ҳама каса, бачаҳо, хуш омадем. Ай, шумо миннатдорем, раҳмат барои хидмататон. Ина боқӣ дар амони Худо бошен. Иншаалло, ки бо ҳар рӯз навори акаи Чила, тӯишам, ҳама чизош партофта мешава. Як бори дигар миннатдориро ба нафароне, ки дар тӯи акаи Чила саҳми худшонро гузоштанд, дараҷаи иштирок доранд, надоранд, миннатдории худмо мерасонам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Хайр.